لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман ҳастам. мушобинони азиз, дар иҷа боша торти черепаха кардисам. ҳозир ма ба шумо мегӯям ки чӣ маҳсулото рафт дар торти черепаха. 10 дона тухм, 2 бокал шакар, 2 та сметана, 1 та бокали майда, рӯғане ки авқур мекунем ҳавай, 2 дона разрехитил, орча ма чен накардем, рости ҳам хел андохтум ба чашни нигоҳ кардем, чанд та ғавз шид, бигем хамираш ҳамон қадар басш кардем, пухтана сар кардем. анан хали килча када дар духовка пухтемшон. баъдан ма камтар килча чакомона шоколад мекардем, нимша бигем. баъд кремаш дар 2 дона вай рафта, згушони молоко, 1 та сливичи масла. ҳамин хел када дар крем ҳамаша тар мекунем. тамошобини азиз, ҳамин хел када талшон мезанем. баъд украшение мекунем, бигем фасони мекунем руша. ма 1 дона печени вай гирифтам, шоколадни ҳавай ордак мекунем, дарош мечӯшем, бигем ҳам хел. тамошо кунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, торт черепаха морам тайёр шудан. ҳамин хел омад тортмор, торти шоколад нишид бигем, шоколадни сафед аралаш. дар иҷа бошад дӯстони азиз, ма вай кардам ҳавлои сафеда, 1 та сливичи масла дар иам рафта ку орд андохтум, 1 бокал андохтум, ҳамин хел бигем. баъд сахарни пудра, рӯғана мондум камтар гарм шид, баъд орда андохтум, хушрӯ сирх кардиму гирифтум, мондум хина кшидан. баъд ба дастам ҳам хел бигем, чӣ меган, хеле думша меган, чӣ меганам тариқааш ход. баъд вай шидак гирифта сафедчик гирифта дар тарелка монамошидем када ҷой дохта. хай айҳдаш буромадем бигем. тамошобини азиз, беҳад бамаза омад, хушрӯ омада. гичам якум бор кадистам, якум бор бахай хеле бигем. тамошобинони азиз, мезомо дар ҳаминҷа ба охир мераса. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳо ҳастем ки канални киш мерам ба дастгири шумо аз мегирем. касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, яъне ки обуна шудагӣ нестанд, подписатсия кунед, лайк و комментария фаромӯш накунед. дар инҷа видеои влога ба охир мерасонем. хай мардуми хуб